қатораҳои босуръат, ҳавопаймоҳои ҷангӣ, мудиртарин мошинолоти кишоварзӣ ва санъатӣ ниёзҳои башарро имрӯз дар заминаҳои мухталиф рафъ ва бароварда месозанд. аммо иҷозат бидиҳед то ба ақиб баргардем ва ба давронҳои гузашта сарӣ бизанем. замоне ки ҳеҷ кадом аз ин техникаҳо ки дар аввал нишон додем набуданд, инсон чӣ кор мекард? чӣ гуна ниёзҳояшро бароварда месохт? ё аввалин бор чӣ касоне ба фикри ҳалли ин мушкилӣ афтоданд? ин аввалин бор мардумони ориёӣ буданд ки ба ром кардани аспҳо машғул шуданд. онҳо бо ром кардани асп корҳои тиҷорат, савдо ва муҳимтар аз ҳама кишваркушоӣ, яъне набардҳоро ба василаи асп анҷом медоданд. инсонҳо дар тӯли таърих аз ҷонварони зиёде ба монанди уштуру филу сагу хуку ва ҳатто занбур дар ҷангҳо истифода карданд, аммо ҳеҷ ҷонваре ба андозаи асп хидмати башарро накардааст. шояд шумо ҳам намедонистед ки муҳоҷирати ориёиҳо дар 1400 сол қабл аз мелод бо аробаҳои аспӣ будааст. сарзамини имрӯзаи тоҷикистон тавре мо аз тариқ шинос шудем ба миёноварандаи аспҳои хушзоте будааст ки муҳимтарини онҳоро мо метавонем бо номи аспҳои хуталонӣ дониста бошем. мулки чин, рим ва дигар давлатҳо аз бохтар, аз шаҳри Заринас ва аз хатлон, яъне хуталон аспҳои хатлиро барои бозиҳои варзишӣ, барои ҷанг ва барои корҳои кишоварзӣ киро мекарданд ё ки харидорӣ мекарданду ба ватани худ мебурданд.